ассалому алейкум тамошобинони азиз ва подписчикони азизи меҳрубони ман. Иншоалло ки хубак сиҳат саломат ҳастед. дӯстони азизи меҳрубони ман, ма барои шумо се канали фурӯширо барои шумо реклама мекунам, яъне пешниҳод мекунам. барои шумо як фурсат аст ки шумо харидорӣ кунед, видео кунед ва дар оянда ва худи ҳозир бошад $, евро, сомони юған кор кунед. дӯстони азизи меҳрубони ман, як канали беҳтарина барои шумо тавсия метиҳам. подписчикош англичанан, хориҷанан бародаро. мо ҳозир времени тоҷикиш кардагием. адсенсиш тоҷикия, яъне шумо видеои американси хориҷӣ мекунен, просмотра мегирен ва чхеле ки ҳаматон медонен, ҳозир чемаи Россияра хориҷа суми калон метиҳа. канал дорои 38700 дона подписчикай, монетизация, пин-код, налог, ҳама чизаш тайёра. дӯстони азизи меҳрубони ман, канал аудиторияш англисия, чхеле ки қайд карда гузаштем, канал дар беҳтарин состояние қарор дора. камтар касал шудагиам, узри зиёд. нархи канал, дӯстони азизи меҳрубони ман, 150,000 рублей буд. ҳозир амира вообще папаламаш кардем, 700, то есть 75,000 рублш кардем. касе ки харидори аниқай, лутфан дар номерои экран дида муроҷиат кунед. дуюм канали мо, дӯстони азизи меҳрубони ман, видеои исломӣ дора ва видеои хабарӣ дора. нархи канал 100,000 рублей буд, 14,850 дона подписчик дора. эфир, сообщества, сюжет дора. хабариам мешава, мусалмониам мешава кини, пин-код, налог, карта, ҳама чизаш тайёрай ва $45 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар шотиш дора. нархи канал чхеле қайд карда гузаштем, 100,000 рублей буд, ҳозир 30,000 рублейш кардем. ин фурсат аз даст натен, марҳамат, харидорӣ кунед. ва канали сеюмини мо бошад, дӯстони азизи меҳрубони ман, дорои 6700 дона подписчикай, 6700 дона подписчикош ҳама тоҷикан. ана канал нав гирон шудагия, инам якчанд рӯз мешава. нархи канал, дӯстони азизи меҳрубони ман, ҳамагӣ 30,000 рубл ки канал ҳама чизаш тайёрай, 100% пин-код, налог, карта дора. касоне ки харидори аниқен, марҳамат, дар номерои экран дида муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, касе ки каналош ягон проблема дора, метавона боз ҳам дар номерои экран дида муроҷиат кунад. боқӣ тавсияту хубрафтор бошед, то видеои оянда боша бо канали худи мо бимонед ва мо бошад бо шумоён ҳастем. худо нигаҳбонтон.